салом дӯстон, дар видеои имрӯза дар бораи якчанд нишонаҳое ки аз суст кор кардани ҷигар шаҳодат медиҳанд мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Дар аввал обуна шуданро фаромӯш насозед, то ки якумин шуда наворҳои моро тамошо кунед. ҷигар ин як узви асосиест, ки дар бадани инсон муҳимтарин вазифаҳоро иҷро мекунад. ҷигар лабораторияи асосии организм аст, ки дар он ҳар дақиқа миллионҳо реаксияҳои кимиявӣ ба амал меояд. бемориҳои ҷигар дар ҳолати дигар узвҳо ба тамоми организм таъсир мерасонанд. ҳатто бемадорӣ, заифӣ, дарди буғумҳо, мушакҳо, зуҳуроти гуногуни пӯст, ҳатто тағйиротҳо дар хун метавонанд нишонаҳои бемории ҷигар бошанд. пас ин нишонаҳо кадомҳоянд? нишонаи якум, шумо акне, яъне доначаҳо дар рӯй ё ба забони дигар нарак доред. пӯст инъикосгари ҷигар аст. агар ҷигари шумо нодуруст кор кунад ва ё ин ки суст кор кунад, пас ӯ токсинҳоро ба пӯсти мо тела мекунад. акне ва ё доначаҳо дар рӯй мушкилоти маълумтарин аст ва он нишонаи якуми нодуруст кор кардани ҷигар мебошад. нишонаи дигар қабзият, яъне запор ва дамиши рӯдаҳо мебошад. қабзият ва дамиши рӯдаҳо яке аз аломатҳои маъмултарин аст, ки имрӯзҳо бисёри одамон аз ин чиз азоб мекашанд. сабаби калонтарин ва асосӣ ин нодуруст ё ин ки суст кор кардани ҷигар аст. дар ҷигар талха истеҳсол мешавад ва ҷигари солим бояд дар як рӯз миқдори муайяни талха ҳосил кунад. ҷигар ки суст кор кард, талха низ нағз ҳосил намешавад. дар навбати худ талха барои ҳал кардани хӯрок зарур аст. талха ки кам ҳосил шуд, хӯрок нағз ҳал намешавад. аз ин рӯ қабзият ва дамиши рӯдаҳо пайдо мешавад. нишонаи сеюм аз ҳад фарбеҳ шудан ва ё ин ки зуд хароб шудан мебошад. суст кор кардани ҷигар метавонад боиси зиёд шудани вазн ё аз даст додани вазн гардад. аксарияти одамон дар вақтҳои охир аз фарбегӣ азоб мекашанд. сабабаш дар он аст, ки ҷигар токсинҳо, гормонҳои зиёдатӣ ва ғайра моддаҳоро коркард карда наметавонад. аз ин рӯ ҳамаи токсинҳо ва гормонҳо дар чарбу, яъне жировая клетчатка ҷамъ мешаванд ва фарбегиро ба вуҷуд меоранд. нишонаи чорум, нағз хоб накардан ва ё хоби нороҳат доштан. ҷигар бештар шабона кор мекунад. агар ҷигар суст ё нодуруст кор кунад, пас мушкилоти хоб низ дида мешавад. арақи шабона, бедоршавии доимӣ, изтироб пеш аз хоб, ҳамаи ин метавонад аломатҳои нодуруст кор кардани ҷигар бошад. нишонаи панҷум, мушкилот дар ғадуди сипаршакл аст. ғадуди сипаршакл бо ҷигар воқеан низ алоқамандии зич доранд, аммо бисёри одамон ба ин чиз аҳамият намедиҳанд. аксари одамон дарк намекунанд, ки бадан ин як узви ягона аст ва ҳамаи чиз бо ҳам алоқаманд аст. гормонҳои ғадуди сипаршакл дар ҷигар шакли худро иваз мекунанд. аммо агар ҷигар суст бошад ё ин ки нодуруст кор кунад, пас барои табдилдиҳии ин гормонҳо низ мушкилӣ ба вуҷуд меояд. ин буд 5 нишонаи дар бораи суст кор кардан ва ё нодуруст кор кардани ҷигар. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.